ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, имрӯз барои шумо намихе канали влога пешкаш мекунам. Обуна шавен, дастгирӣ кунен. Як бонуи тоҷик дар шаҳри Тюмень зиндагӣ мекунанд. Дар ҳавлӣ беҳад влогҳои мотиватсионӣ доранд. пухту паз, агародкорӣ, ҳама намуди ки дар ҳамин ҳавлӣ чӣ корубор астай барои шумо пешкаш мекунанд. Модари ду фарзандай тоҷик, бонуи тоҷиканд. беҳад влогҳои мотиватсионӣ доранд. ҳатман дуроен, обуна шавен, аз номи канали Мамалайф салом расонен. беҳад влогҳои ҳавлӣ бо шавқовартара дӯстони азиз. ҳар як бонуи худмона якдигаримон дастгирӣ кунем, бо ҳамин хел канала нав кушодагиам пеш мераванд. мо ҳамин влогҳоро ки реклама мекунем дӯстони азиз, ҳамин влогҳо мода камеам пул метиҳанд. мисол пули бисёрам набоша, ҳамин қаштдам шугр барои канал расход мекунам. ҳамин канала бо бепул пеш бурда намешава, бо ягон муҳита хушрӯ карданаш ҳамаша барои ҳамин мо расход мекунем. камтарам боша ҳамин канало мо пул мегирем, реклама мекунем. шумо обуна шавен, дастгирӣ кунен ки айноми канали Мамалайф равен. ма беҳад хурсанд мешавам дӯстони азиз, барое ки ма бо пешравӣ кунам каналимда ҳамихе рекламаҳоро кардан мегирам, то ки канали ма пеш рава. аз ҳисоби ки ман маблағи ёра мегирам, бо муҳити ҳамо пухтупазу чизои нав ба нав барои худам мехарам. ин ҳамаш мехоҳам ки ай меҳнатҳои худам шава. раҳмати калон дӯстони азиз, ҳамихе дастгирӣ мекунен. ҳатман обуна шавен. анамихе занҳои тоҷик нав блогер шидесиянд. оста оста ки шумо подписатсия кунен ва ёрам влогҳои беҳтару беҳтариноша барои шумо пешкаш мекунанд. саломат бошед дӯстони азиз. имрӯз дӯстони азиз барои шумо шашлични самбуса мегӯянд, самбусаи туркӣ мегӯянд, баҳри шумо пешкаш мекунам. беҳад рецепти аҷоиб мях ки сочни мебӯя. то охира тамошо кунен. барои шумо пешкаш кардистам. иҷода 200 грамм сметанаи 20%, 200 грамм шедрая лета маргарин, як қошиқ дар кораи разрыхлитель, як дона тухм, ним кило орда, иҷода 500 грамма. ҳамаш намерава, 400 граммаш мерава. шумо тамошо кунед, бинед чанд қаш мемонама. тарозу кардагиам, ара чен кардагиам барои шумо мефаҳмонам. сметанаро ҳамин пачкашда 200 грамма навистагиа, тарозу надорен, анами хелша гирен. маскорам тайёр ҳаст ку 200 грамма ҳамин маргарино. анами хел гирен, хато намекунен барои бетарозу доштагиҳо, тарозу надоштагиҳо, барои ҳаваё. ана ки мо бояд крошка кунем. крошка мекунем 1 стакан орд хати, ҳамагӣ 2 стакани 200 грамма орд мерава. 1 стакан ордша андозен, крошка кунем, бо яктай дигаша оста-оста ҳамроҳ мекунем, ба чашм нигоҳ мекунем, барое ки бисёри баъдаш бо сахти бад нашава теста. тестамон бояд мягкӣ боша. дар айдас ҷудо меша, худаш маълума вақте ки теста тайёр шуд. вақти крошка шуд, баъд сметанара меандозем. намак, як қошиқ намакай. намака фаромӯш накунед. як қошиқ намакай дар орд ҳамроҳ кардагим. аввал ордай, намакай, разрыхлителя як қошиқи дига, як қошиқи калонистай средняй разрыхлитель. ҳамаша ҳамроҳ мекунем. анами хел камтар сахтиш кунам, ба даст хамира мешурум. осонай амихел войма метофтам ин самбусаи турецкӣ, лекин тарзи тайёршам осонакай. озизволаша тайёр кунем, баъд мегирем фарша тайёр мекунем. бо гӯшти реза мекунам. ма ака ҳозир иҷода блендер надорам ки дар машини чӣ кунам, фарш тайёр кунам худамда. лекин блендер ки боша барои ҳамин самбуса дар корае ки барои самбусаи шашличние ки дарозакуш бояд фарш боша, бо удобнитаре барои печонданда намеброяд ҳиҷош. ма ки надорам, ҳамаша ба гӯшти реза мекунам. хай доштагиҳо бо ба блендер гӯштона майдатар кунед. ранги котлет бори хеле сахт так бояд биёя фарш даруни ҳамин самбусада. ма гӯшта реза кардам, ним кило гӯшта реза кардам 500 грамма. якта пиёзи калона майда реза кардам. иҷа пиёзи ма калона. агар пиёзо майда бошад 2 та пиёза гирен.
анам хел мурч, зира, кориандрш, ҳамаи ғӯраи гашничай майда куфтагиай бо мурч мекунам. Зира, мурч, намак, кориандр, ҳамун ғӯраи гашнич ҳамаша ҳам хел ба даст аралаш мекунам ки хушрӯ ҳама хел якҷоя шава. Тестамона бинед чӣ хел мяхкияй ҳама хел ҷудо мекунем, тақсим мекунем. ози сета мекунам бо камтар мебинам ки сета калони бадай барои шашлични дарозакуш. баъд тунук бо якташа тақсим мекунам ба дута. ина мехе дӯстои азиз, ям хоҳиши якта дӯст буд барои самбуса кунен гуфта буд шашлични. ана мияй бо ҳастан хел ҳами рецептда да ҳами фарш як қошуқча уксус меандозанд. таъми шашлик борӣ меша фаршиш маринавад борӣ. ман надохтам ростига барои гуфтам яки маъқул меша намеша мардакда ҳами хел бе уксус кардам. кадоме ки бо хоҳиши ки мариновани фарш бошад дозен як қошуқча рецептда ҳастай. беҳад бамаза мешава. ма аллакай ира хӯрдем, беҳад бамаза буд. барои шумо ҳами тавсия медиҳам ки бикунен. инам хе печонда мегирем борикак. И ду намуд ма мешава ҳозир нишон метиҳам. як намудча камтар хали паҳмтарак мекунам, як намудча хали дарозак мекунам ба хотире ки кадом видуш бо хушрӯтар мебиёд. ҳар душне ки як хел хали необични омада шашлик бори видуш. хай бо тамошо кунен. аҷоиб тесташ мада маҳқул шуд мяхкӣ. тестае ки амхали писочни ма тез намекунам ростига бисёр варақӣ мекунам. хали руғани гов қати бо пурсида буданд ки ҳама хел шумо чӣ меандозед. руғани гов камтар алейна меандохтум ё руғани зовуд ки бошад зовуд меандохтум. руғани гов қати об карда дар қабатҳои самбуса мешакидам. ба шедрай летара мекунам қабатҳои самбуса да ваям нағз мешава. ина мехел ҳамаша бо чувакҳои специална ҳастай да кондитерский магазино мефурӯшанд. 100 дона дора. уқа қимат нестай ҳами чувакҳо. барои вида шашличнияй барои ҳамо чувакҳош ҳам хали бояд боша. бо хушрӯтара я маърака я ида я хали маъракода беҳад хушрӯай. видиш фасонак мебиёяд. барои хӯрдан боша ҳамихе бе чувака ҳамеша надошта бошем. ин ҳамихел иноша бо дига намуд мепечонам. барои шумо гуфтам ҳамаша нишон тиҳам тамошо кунен. чандта вариант дора, ҳамаи вариантоша ман кардам. чанд намуд мешавад. кадомеш ки маъқултон бошад ҳамон тайёр кардан гирем. як тестаю видошон чанд намуд мешавад. инам хе кругленький ёш мешавам. ду намуд кругленький меша. як намудош камтар размериш калонтара, як намудош размериш майдатар мешава. раҳмати калон дӯстони азиз, барои суханҳои нағздон беҳад комментариёра мехонам. хела шод мешавам, хурсанд мешавам ки ҳам хел занҳои мо суханҳои нағз доранд. бо ба дастгирии шумо бо ҳавасманд мешавам. видеоам хел давом додан мегирам. мехоҳам бо чизои нав ба нав барои шумо пешкаш кунам. ҳама ки хоҳишҳои шумо менависен, ман ҳамаора мехоҳам иҷро кунам. шумо бо як чизаки навак ёд гирем бо рецептҳои беҳад бамазаи осон. дӯстони азиз, болои ҳамира тухма, зардиша, сафедиш як ҷоя задагиам. хеле ҷудо кардаги нестам. як ҷоя ҳар хел мешакем тамом. баъд дӯстони азиз, ҳами лайка фаромӯш накунед. лайка бимонед то ки видеои мо поделиться мешава. лайк фақат мода барои поделиться шудан дар кора, то ки як бонуи дигарам бубина. лайк бисёр боша, бо бисёртар просмотр меша канали мода. ютуб худаш уқапли наметия мода канал мода ҳозираш да бо ютуб сус додес ва пешехе беҳад сус метия пули ҳами канала. мо ҳами реклама мекунем, якчи фоида ҳами реклама мебинем. ма бо хела мисол
кӯшиш мекунам ки як бонуи тоҷика дар ҳамин реклама бо барои шумо шинос кунам, шумо дастгирӣ кунед, обуна шавем. Каналҳои навам бисёраш мехоҳанд ки оҳиста оҳиста шумо ки дастгирӣ кунед, пеш меравам ва юрам. Иншоалло ҳама ҳаракат кардистае ки то ки каналаш пеш рава. Ба ҳамаи блогерон муваффақият мехоҳам, ҳамашон ҳамихел пеш раванд, мо хирсанд. Инам дӯстони азиз, дар ҳарорати 250 градус максимални баланди баланд мондагӣ будам. Инам дар мобайн да мемонам, хуш шуруъ мепаза. Инам сирха ки хушрӯ шуд. И якум лист шаyd дута лист шуд. Дуюмгиш листаш ҳама круглиҳои майдачаву якта калон. Ози ҳамаш мепаза, бо ҳамаша нишон метиҳам. Беҳад ами намуд маъқул шуд. Ина ҳамаша гирифтам. Иҷада хеле майдачӯҳо шай. Кадомиш ки шумода маъқул шуд, барои оилаи худтон тайёр кунед. Пушаймон намешавед. Слоёни гуфта тестаи чӣ намекунед. Ҳами резона ки бамаза мешавад. Намехе дӯстони азиз. Гарма кайҳози иҷа. Эёшха камта хунукштаге пештарак бировардам. И гӯшти резаяй. Намехе фарши агар тайёр боша, бо ранги котлет бори дарунашда пурри гӯшт метовад. Намехе нежнияк мекуяд. ҳай бо шумо бинен, дар комментария нависен суханотона ки чӣ хел шуд. Ман интизори комментариҳои шумоям. Ина хамираш беҳад мулоимаки хушрӯ. Ина маълумай. Ина дӯстони азиз, бо якта подписчикмон орда пурсидан, шумо ба чӣ хели орд истифода мебарен, хамир мекунен. Хамири нона ма ба орди якум сорт мекунам. Хамире ки не пухтупази самбуса, манто, пилмен, торт, пирожни ҳамихел чизора ба орди висши сорт мекунам. бисёртарги макфа истифода мебарам. Гоҳе ҳаст ки макфа наёвум, бо ҷошда ягон намуд висши сорти дигар хел мегирам. ами коврикам пурсидан, размери коврика хай навистам дар комментария. Размери ҳама калон шай 66 ба 63 размери коврики ма. Корча зани мебрашане ки корча эҳтиёт кардан дар кораи ҳами коврикда. Корча тез боша мебраш. Инам ин намуди ордама гирифтам висши сорт. Инам хали барои пухтупазо истифода мебарам. Фақат барои нон, фатир, кулча орди якум сорт истифода мебарам. Инамиам созай. бисёртар макфа истифода мебарам. Макфаам беҳад нағзай. дӯстони азиз, иҷада тайёр кардистам гӯштбирони кабобам гӯе мешава, барое ки иҷада ҳама қадар гӯштай боқимондааш дилу ҷигар ҳамихелиай. 6 дилу ҷигар якҷоя кабоб кардистам. гӯшти гӯспандай. Иш аввал гӯштама сирх мекунам. Камтар гӯшт сирх шуд, баъд боқимондаи ҳамо дилиҷигара меандозам. Алов баланд мондагия плитадам боша, ай ҳама баландаш мондагия. Инам хел кофта меиста, тагаш сирхи бад нашава гӯшто, ҳамаш яхел сирхак шуд, обуш қоқ меша гӯштако. Баъд меандозам иҷада ҳамаи мондагии ҳами дилиҷигара. тамошо кунед, пеши ҳами газда мастолумда намешава штатива монда. Айса қапидагӣ ба як даст нишон додистам. дӯстони азиз, ози гӯштбирон пухтестай кабоб мегем мо. Хай гӯштбирон гӯшти холи жаринӣ боша. Айҷа кабобай озим товай шудана ман нахудтар карда будам барои заморозка кардан холодильникда. Як бор комментария шуда буд, чӣ хел шумо заморозӣ мекунед. Ман анами намуд мекунам. Яке ҳозида ёдам зад, бисёр када 1 килора ҳозӣ кардам, бо хела мебарам. Анамун
тарз карда мемонам нахта. вақте ки амаразени ях кардагӣ боша осон меша, як тараф шикаста гирифтан мегирем. анами хел кофтан мегирем. ҳозиам аловамон баландай, камтар обш қоқ мешавад. баъд паст мекунем, камтар тушид мешавад. тушид шуд камтар пухт. баъд меандозем пиёз, болгарӣ, помидор ва нишон метим ҳамаша. барои як хоҳиши дӯсти азиз буд ки гӯшбирон барои ид тайёркунира нишон тиҳем. анам хел хай идои қурбон боша, гӯшбирони бо дили ҷигар мешавад. хай бо аму ки гӯштай намеҳоз чӣ хеле кадистам, гӯшти холирам боша ҳам хел тайёр кардан мегирем. фарқ надора, гӯшти холӣ камтар хали сочни хоҳен, кабобори хоҳед, анами тарз хати ма тайёр мекунам. иҷода дӯстони азиз, бо ҳам камтарак булочка шурида будам. булочка дар канали ма ҳастай, рецепташ ҳамаш тарзи тайёркуниш бо хостам. ҳози то гӯшбирона пастакак мондам, ҳози пухтестай. ма булочкаҳорам барои шумо нишон метиҳам тарзи печонданша. кадоме ки подписчикои нав дидагӣ нестем булочкара, рецептша дар канал ҳастай, дароен тамошо кунен. ҳамуҷа булочка навистагиай дар рӯи экранаш, ҳаму видеода осонакай. рецептшам беҳад рецепти бамаза мешавад. ман як намуд фақат булочка рецепт қати тайёр мекунам. иҷода аку баъди камтар пиёз сурх шуд. болгарский қати помидор, як дона болгарский, як дона помидор реза карда меандозам. бо 10 минут ё 15 минут мебинем ки пухтак маълум мешавад. гӯшбиронмон аллакай пухтагиай. ҳози камтари дигар қати ҳами соки ҳами болгарию помидор меброям, тайёр мешавад. пастакак мемонем. акои пасти бад неву средняй. ҳози камтар ки помидорош об шуд, пасти бада бо об намешаванд. средняй баланд нестай. фаҳмонда тонистам ки шумо фаҳмем, гуфтам намедонам. хай чанд қай ки тонистам, амуқа фаҳмондам том, барои ки пеши газда штатив намеша ки ма хеле ба ҳазар нишон тиҳам. ба як даст съёмка карда нишон додам. иҷа столда штатив монданаш удобнее. иҷада мемонам барои пухта пазо. оли насиб боша ягон штативҳои калон харидам. баъд пеши газам съёмка куниш ҳамаи чизора мешавад. оҳиста оҳиста иншоалло. инам хе шакар мекунем дурнушда. камтар равған карда тунук мекунем, барое ки бо мягкӣ мешавад. равған кунем. булочкаи плюшка меган, сердечка мешавад. ҳамин булочка беҳад хонаи мода хушрӯ меравад. кӯдако ҳамира нағз мебинанд. варёнкадорам нағз мебинанд. бо ира бисёртар чен варёнкара. инам хел мемонем. бо 10 минут рӯ мегирад. ина гӯшбиронам тайёр шуд. ҳам булочка пухтестам, ҳам гӯшбирон кардестам. ина дӯстони азиз тайёр шуд. инамиқадр об шуд. помидорош маълум мешавад худаш. кабоби бомазза омадагием. хай баъзеҳо гӯшбирон меган, ира мо кабоб мегем. ман гӯшбирони хеле қоқак биёд, ба вай гӯшбирон мегум, ё ҳамаш гӯшт боша. инами хел 10 минут рӯ гирифт. тухмам мешакем, фарқ надора зардию сафеди якҷоя. ман мешакам, ам хел зуб сирхак меша. градуси 250 да баланда пухтам гирифтам. баъзе вақт меша 200 градусда мемонам. баъзе вақт саросима бошам баланда мемонам, мешавад. паст монем бо чӣ қам мягкӣ мебӯяд. баландаш камтар қоқтар мекуна булочкара. аки ин амуд булочкае ки шакардор, фарқ надора, қоқтара кам биёяд. ма баланда мондам. тезда гирифтамаш, тезда сирх меша баланда. 10 минут 8 минут дамдаже сирх мешавад. хеле булочкаи ширинаки бамаза мешавад.
Баъд дурожа шумо дар ҳоли иншоалло влоги ояндада нишон медиҳам кадом дурож нахстарай ҳамонро истифода баред. Чанд намуд дурож мешавад. Ина гӯшбиронам бардоштум дӯстони азиз, сами сочни обдора кардам. Пиёза уксус кардагим, камтар гашнич реза кардагим. Як шавел боша, шавел реза мекардам, бо бамазатар мешуда, шавел наёфтам. пиёзи уксусдор қатӣ бо бамаза мегзарад. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. Худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.